Салом алейкум, подписчикои канали Мошинбозор. Карбонов. Автомашинаи Opel Astra G. Opel Astra G. Дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии Транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. Хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург пешниҳод карда мешавад. Агар хоҳед, ки корҳои мигратсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати Мусофир Транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. Барои мусофирон тахфифҳо пешниҳод менамоем. Мана чӣ хел боранги базеб. Аз тарафҳои мошина панавор мегирам. Opel Astra G. Имрӯз қариб ки бозори мошини Astra G шуд. Рӯзи салони Astra G-ро ба навор мегирем. Ҳама каса дар чӣ ҳолат қарор дора шинос мешавем. Як сола ҳуҷҷат яка. Ҳозир чахчах. Як соли ромна. Ҳозир чахчах мекунем. Ман як огиза салона бигирам. Ку додарҷон ком солай? 2000 ака соткай. Хуб, 2000. Буги ку аку. Як сол ҳуҷҷат дорам. Як ҳафташ нарафта ака. Мотораш? Як шаш прасо ходовой нав, кузовай тоза ака мошин. Сад. Газ, бензин? Газ, бензин арзиш кор мекунад. Чанд? 35 як бор савдо мешавад. Боз муомила мешавад. Бо муомила шаки хе мошин тоза, мо хе гов савдошан тоза. Бо баракат чахда утанем. Хуб, номери телефон? 988 988 27 27 27 27 58 58. Бачаҳо ғариба салом айму. Саломат бош, занг мезананд, муомила кунед. Мана BMW пятёрка. BMW пятёрка. Наз тарафҳои мошина ба навор мегирам. Ҳама каса мебинем ҳолати мошина. Баҳо гузорӣ мекунем. BMW пятёрка. Салони BMW-ро ҳозир хуб мебинем. Чӣ хеле кондитсионер ҳама кор мекунад охе? Кор мекарда кондитсионер, печка ҳама. Хоб. Мотори 6 цилиндра аввалуса. Ҳозир, ҳозир. Салона як нағз ба навор мегирам. Аму дара пушт тарафи дара бигирам. Ана. Ком сол ай додарҷон? Ҳа? Соли 95. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷат дора? Як сола ҳуҷҷат дора. Як сола 7 моҳ? 7 моҳи дигаш монда будай. Мотораш? 6 цилиндраи аввалуса. Газ, бензин? Газ, бензин. Ҳардуш. Чанд сум? 18 000 гуфтесем, бугам. 18 000 боз муомила мешавад. Номери телефон? 906 83 83. Раҳмат, саломат бош. Занг мезанам, муомила кунем. Опел Караван. Опел Караван мана гузарам ба фурӯш даровардай дар бозор. Мехоҳад ки буфурӯшум, Россия кор кунем боз. Дар тарафҳои мошинамон нав ба навор бигирем. Мошинаш дар кадом ҳолатай. Чуноне ки мебинем, мошин камтар гарда чанг гирифтагиай, ягон айб надора. Салони Караван. Караван ком сола? Хуб, соли 95. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош 2020. Ҳуҷҷат дора, як сола ҳуҷҷат дора. Моторш? Газ, бензин? Газ, бензин. Ҳардуш. Чанд? 22 000 боз муомила мешавад. Боз муомила мешидааст. Хуб, номери телефон? 981 981 908 908 88 13 65. Раҳмат, саломат боз. Занг мезананд, муомила кунем иншоалло. Опел Караван. Манаи бародар барои ба бозори деҳаи Қурбоншаҳид барои савдо овардагия. Хоҳиш кардам ки бозор бибинед тарафҳои мошина манам. Опел Караван. Опел Караван. Чига намекунем, акам хизмат, яъне мардум даем. Хуб, тарафҳои мошина. Салони Каравана мебинем. Ком сола Караван? Хуб, ком сола? Соли 97. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош 4 миллион. Мотораш? Мотораш 6 простой. Чанд? 24. 24 000. Боз муомила мешавад? Мешавад. Номери телефон? 985 985 11 11 11 27. Занг мезананд, муомила кунем. Иншоалло харидор мекунем. Автомашинаи Фиат. Фиат. Тарафҳои мошина ман нағз ба навор мегирам. Манаи бародар барои савдо ба бозори деҳаи Қурбоншаҳид овардааст, то ин ки буфурӯшад. Дар суми боз ба давлатҳои ком хориҷӣ сафар дорад. Ҳозир ма салон шаяр фаназы. Хоб, ана салони мошина ба навор мегирам, ҳама каса мебинем, баҳогузорӣ мекунем. Хуб, чӣ дорад дар салон? Конденсионер? Печка, кондиционер надорад. Печкаш кор мекунад, яъне? Салон бисёр тоза, хушрӯз аст, яъне мошин бад не. Хуб, кадом солай? 95. Соли 95. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош январ дакага, ина 2 моҳ, 2 моҳ. Пашти 10 моҳа ҳуҷҷат дорад. Хуб, мотораш? 1.4 простой биканам намезанад. Хуб, газ 100 километрда 4.5 литр бензин. 100 километрда 4.5 литр бензин. И тошон аю пилдан баланда, я? Хуб, чанд сум? 15 гуфтемш, бо муомила мекунем. Боз 15 000 боз муомила мешавад. Номери телефон? 905 905 90 90 80 80 09 09. Раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила кунед. Opel Vectra. Opel Vectra манаи додарам бисёр хоҳиш кард ба навор биги, қизиқ фурӯшӣ аст, саросима фурӯшӣ аст. Ман ҳозир ҳамаи тарафоша балону нав, газ, бензин, евро 4. Ман хел съёмка мекунам, ки то дискот, балонот, тамоми трақ-прақи мошин тако мебинам. Багажа? Багажа не, оле ман саломам ҳамаша бигирам, маҳкама шуд. Опел. Шишаро нав мезанем. Шишаша шикастам ҳамҷода. Шишаи нав мезанем. Ира нав мезанӣ, а? Чуноне ки мо дидем, фарқ камтар шикастагия шишаш. Шофёр мегӯяд, ки касе харидорӣ кунад, шишаша нав мекунем. Хоб, Чхол нав шуда ин меша. Гуҷора? Скорса. Чхол скорса кандаги, чхол нав бад занем. Аҳа. Касе харидорӣ кунад, навш мезанем, ха? Бихара, навш мезанем. Аҳа. Хуб, ком солай? 89 90 интория. Хуб, соли 89 ахираш, ҳа? Хуб, ҳуҷҷатош? 6 моҳ дига монда. 6 моҳ дига ҳуҷҷат дорад. Хуб, газ, бензин? Газ, бензин. Мотораш? 1.8 простой. Чанд? 8000 сомон ҷои ҳами сумгириш аст. Ҷои сумгириш 8000. Коми срочный, не? Бо ба фикрам Россия мерад. Ай ком давлати хориҷаи додарам сафар доштааст. Номери телефон? 902 902 60 60 80 80 60 60. 8000 ҷош, марҳамат, ина каси тезтар харидорӣ кунад. Ягон